Психологияи кӯдак чунин аст мавзӯи имрӯзаи печтобӣ замон. ҳозир як моҳа кӯдак аллакай агъу мегӯяд. бачаҳо инҷиқ, яграв. Аксарияти кӯдакон рӯйхати асабшинос наместанд. вай ду бор гирия кунад вай шумо ду бор талаботаша иҷро кунед, бовар кунед то қабул шуданаша гирия мекунад, барои ки медонад ки калити шумо аллакай да дасти вай. кӯдакон ба муошират муҳтоҷ ҳастанд. реҷаи вақт гуфтан ку на ҳама ҳозир ба он риоя мекунанд. мо калонсолон ақиб мемонем аз ҳамин донокии кӯдак, барои ма истифода мебарад. ҷавонҳо ҳамин қадар худошон ба бино мемонанд ки таваллуд карданд. мебахшто моям таваллуд карда будем. хонаҳои печкаи сандалиям бачаҳо мекалем кардем. ман аз шаҳр саҳро рафтагӣ. албатта ин хоҳиши фарзандонро мо тамоман қатъ карда наметавонем. бо алда кардан алда намешавад, барои он ки ҷавоно нақл карда наметавонанд. оила калон бошаду яке тарбия кунаду дигар тарафгирӣ кунад, он вақтанда тарбия дараҷаи поин ба мефурад.